Болельщики Равшана, я вас поздравляю с победой. Равшан, ба пеш. Болельщики Равшан Кулоб, ба пеш. Аввали мавсим, аввалин трофея барои мухлисони Равшани Кулоб мебахшем. Дальше больше, ба пеш. Кулоб ҳамата ба ҳамин кубок иншолло мо гирифтемаш, табрик мекунем иншолло. Иншолло бо кубокҳо дальше давом дорад. Дар номи Худо бикшам, иншолло се бор финал баромада будем, се бор. Боида чорум иншолло гирифтемаш. Барои ҳама мардуми Кулоб ҳами иншолло бозиҳо ай пешай. Дар номи Худо бикшам, бозиҳо ҳамаш ай пешай. На иншолло Раҳмон ба пеш. Командаи Равшан Кулоб ба пеш. Сайчага Гарингӣ. Давай бачо. Салом алейкум мардум, хайно мардуми Кулоб. Командаи тимна чемпион шид. Ҳамаи мухлисода, ҳамаи мардуми Кулобда табрик мегӯем. Равшан ба пеш.